ана двойкои фасон омад духтаро нигоҳ кунен глоша новинкои хушрӯ медонен 50 сомон марамат ҳаминам чанд сорт омадагай ҳам духташ мисол фарқ мекуна ҳам паплинакаш ина дар кортон боша бинависена пай назокат равонтон мекуна 50 сомона беҳадам хушрӯвай чанд глакои фасон дора боршон нав омад ҳозир ҳамаша маникен кардаги нестан шумо аз наздик биёен бо расветкаҳо шахичона бинен 50 сомон духтаро ино остиндарозшам ҳастай остиндарозшон 60 сомоная глои фасон дора остиндарозшам дар кортон боша нависе расмоша партоян харидорӣ кунен марамат ира бинен тамоми намуди двойкачаҳо ҳастай чӣ гиле дар кора чӣ хеле гуфтум бисёр глои фасонаш ҳозир бировардагӣ нестай ҳатто ина хоҳен биёен аз наздик бо бинен тамоми намуди анамқи двойкачаҳо бо нархи арзон дар ҷои апай назокат пешниҳод шидагай бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор баъданай хел ласинаву поҷомаҳо мепурсанд размерои калон размерои майда мана сангчадоро нигоҳ кунен то 60 размер аста то 60 размер ҳастай мана нигоҳ кунен сангчадорош сангош ҳар хелай рукош ҳам кушоташ ҳастай ҳам мисол тангакаш аст иё 30 сомонай барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен киртаҳошонам арзонай қимат кирта дариҷа 140 сомоная қиматаш ҳами 140 сомонай бовар мекунен духтаро инами моделҳои фасон ҳами 140 сомонай ихе киртаҳошон 100 сма 120 сма 130 сма инам хеле нарх дора хулоса нархошон арзонай духтаро биёен омада наметонен номерошам мондагиим дар рӯи экран бинависен шуна доставкатон кунанд бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷоя пай назокат суба хайр духтарако сӯзен азен саломатиё хубай саҳар кати пеши апай назокат омадагем нигоҳ кунен духтаро бори новинка овардагиян ҳам двойка ҳам нахи куртаву болопӯшои фасон ҳозир якта ба якта ҳамаша нишон метиҳем нархоша мефаҳмонам дар кортон боша биёен бовар кунен духтаро нархошон арзонай 100 120 140 инам хе нарх доранд аз зуда қимат нест бозори корвон духтаро тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен духтаракое ки тигр мепурсиден марҳамат ина боз ҳам моделҳои новинкаи тигрёвка омадай беҳадам хушрӯ дар ҷои апай назокат материалошам фасонай баъд медонен ина вайша биненда духча бинен чихе хушрӯай нархаш бошад 140 сомон каседа дар корай як буракак бинен чихе моделакушон хушрӯ инаи цвечам хушрӯа духтарако марамат размеро ҳамаш ҳаста ина кадомеша ки мегирен ина инҷа 140 сомонӣ барои шумо инаи намудаш бо болопӯшам мешава киртабар нампӯшен хушрӯай леки болопӯштаям фасонай стилошона бинен ҳамаш дубайский стил духтагай бозори корвон даян тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат духтаро бовар кунен киртаҳошон двойкаҳошон ҳамаш арзонай нархошон медонен 100 сом 120 сомонам хеле нарх доранд инаи тиграко бошанд ҳамаш ина чӣ хеле дидестен 140 сомон барои маълумоти бештар муроҷиат кунен анами духти паплин духтаро дар дубайски паплинои 800-900 сомона ҳастай нигоҳ кунен да апай назокат овардагай духташ ранги ҳаваяй паплинакшам ғавсаки хушрӯи доингай ина марамат 120 сомон каседа дар корай метавонен дархост кунен 4 расветкаи фасон дора размеро ҳамаш ҳаст то 60 размер будай марамат танадам хушрӯ меиста ҳамаги 120 сомон марамат барои маълумоти бештар нависеншона бо катихичон ҳамсӯҳбат шавен мана остинакошон хеле омадагай пешакша бинен украшение дорак нархаш 120 сомон инчунин анаи тигракора биненда духтаро чихе расветкаи хушрӯ дора нархошон 120 сомон шидагай марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен остинакошон ҳамхе сангчош пурраяй пешакшам пурра санг задагай ҳами чанд намуд дора инами дух чанд намуд дора ина як намуди фасони дигаш бо нархи дастрас шумода пешниҳод шидагай тамошобино успед кунен биёен харидорӣ кунен расветкаоша диден чихе хушрӯай 120 сомонӣ бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷоя пай назокат
духтарако боз ҳам як моделаки фасони тигровка омада. Инам хе киртай хушру духтаги мана марҳамат ҷимҷимакдор кушотаки хушру духтагай паплинакшам ғавси фасонай. Нархш бошад 120 сомон. марҳамат духтаро каседа дар кора ина киса дора беҳадам фасона аҷоиб инами гил хушрӯи бадай хулоса 120 сомон дар кортон боша размерош ҳаст. биёин пеши апай назокат ана ба нигоҳ кунен инами тараф инами дуюм ряд кадом намуд киртай ки дидестен ҳамаша 120 сомонӣ кардагиана мана и тарафама ана и тарафам ҳамаха 120 сомон то 60 размер доран ами ай размери майда сар карда то размери калона метонен пайдо кунен. инаи сафедшам хушрӯай духтаро ай пеша ҷойботай мана духтошуна бинен хичуна бинен 120 сомонӣ ва ёш ана идта чанд сомон ана ино бо 100 сомон ай ва ира бинен гилча майда ҳози ҳама мепурсако ина апай назокат дора духтаро иш гарошад иш гили майда нархш 100 сомон. бозори корвон даян биёен духтаро тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза даян 9-ум қатор биёин аз наздик бинен боварӣ дору маҳқултон мешава борошон арзонай нархош беҳадам дастрасай. духтаракоира бинен чиха хушрӯчаяй паплини белмандои ғавси фасонай ира мешава болопӯш барин пӯшен мешава духтаро ира бинен аз ду тарафш бо ҳам хе гафри омадагай аҷоиб хушрӯ нархш 140 сомон хича тоқая мешава пӯшен болопӯш баринам мепӯшен чанд расветкаи фасон дора размеро ҳамаш ҳастай ана ино бо дубайский стил духтагай дидена духтаро чиха хушрӯ 140 сомон ҳамаш паплинакош белмандояй духтаро ира бинен размеро то 60 меёбен ина дар кортон боша пеши апай назокат биёен тамоми намуди киртай айвай болопӯшай чизе ки ҳаст арзон кардагиян баъд ина мино ҳози нав омадагиян беҳадам танада хушрӯ меиста ина сиёшам ҳастай остинакоша дидена остиношам хе пресирвани омадагияй аз ду тарафшам ҳама хел худаш ко аҷоибот меиста танада ина гилчамайдам модели новинка 140 сомон. бозори корвон даян тарафи тилобозор марамат биёен тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат. касе двойкаи тигр мехост марҳамат апай назокат як моделаки фасон овардай нигоҳ кунед чихо хушрӯай паплинакаш мана марҳамат нархаш медонен 120 сомон итальянка я материалаш аҷоиб хушрӯ иш бо дигар хелай диден духтаро мана марҳамат анаи бо дигар моделай 120 сомонӣ двойкатон дар кор боша ҳатман пеши апай назокат биёен ана қисми болорам биненда чанд намуд дора иё ва ёшон брукошон ҳамаш сиёҳи широки фасон духтагай жаткай материалаш ана ва ёш боша паплинакай кофтош боша дарози хушрӯи паплин нархшон 120 сомон мана баъд итальянкагиш бо ҳаст и кирта поча ҳардаш ва як кирта брукуш ҳардаш ранги хичая нархои иноям 120 сомон марамат чанд намуд доранд инам хидвойкои арзони дастрас баъд хушрӯ нархшон 120 сомонӣ. бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апаи назокат духтаро баъд нигоҳ кунен ина иҷада бо ҳаст двойка иёш чандан 120 инаи двойкошам фасонакай диден духтаро 120 сомон мана марҳамат инаи сангчадороям ҳамин нархай духтаро дарозам бинен 120 сомон ҳамагӣ каседа дар кораи рақамошон ҳаст бинависен дастафкатон мекунанд агар ки худтон омада натунистен.